ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони канали Арзон TJK. Дӯстони азиз, ҳама касасозони хубин, касоне ки ҳаминҷаро бишноса ҳатман дар комментария бинависа. Шербачо иҷара бозори Балх меган, яъне ки ноҳияи Сино бозори Балхда. Дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо якта хонаи фурӯшӣ ҳастад, хонаи фурӯшӣ сеэтажа. Бо диққат шербачо гӯш кунен, абзорш яъне ки абзори хубаш мекунем. Хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи яъне ки дар ноҳияи Сино бозори Балх, кӯчаи Конститутсия гуфтагия бодро. Обши дӯстони азиз бигем 14 дар хона ҳай. 14 сотиқ замин дар якум этаж, 4 дар хона, якта ҳамом, дута ҳоҷатхона дорад ва кӯхни ҳам дорад. Яъне ки дӯстони азиз, ҳамом, ҳоҷатхона, кӯхниш ҳамаш даруниянд. Хоб, дар дуюм этаж дӯстони азиз 5 дар хона ҳай, кӯхни, ҳамом, дута дига ҳоҷатхона дорад. Аз берун ба сӯи подвал 2 то даромадгоҳ дорад. 1 то даромадгоҳ ба сӯи болохона дар наздикӣ аш, яъне ки бозори Балхай, мактаб, магазин, масҷид, садик, обисфеди 24 соата ҳастад. 4 тарафи хона маҳкам. Боз беғайр аз ин 3 этаж 4 дар хонаи дигар бо ҳамоми дарунӣ дорад гуфтагия дӯстони азиз. Хоб, шербачо маълумот хуб гӯш кардем. яъне ки дар ҷои беҳтарин 4 тарафи хона маҳкам, нигоҳ кунед ки яъне ки хона ба тамоми шароитошай. Фақат медорои зиндагӣ мекунед. Дар хеле ҷо дӯстони азиз, яъне ки 3 та 4 та акаунт додар боша биё ин хонаро бихарад, яъне ки боз беҳтарин мешавад. 3 этажа бигем мешавад бодро. 3 этажаҳай, ана подвал ҳам дорад. Хоб, дӯстони азиз, нархи хонара $370,000 мега. Касоне ки агар бихараш гуфтагия ки кам таракам, иншоалло ки савдо дорад. Хоб, бодро 6 яъне ки 7 дақиқаи камера кардагия якамон. Бо диққат тамошо кунед. Мо ҳамин 3 дақиқа гап мезанем. Маълумот ша бо диққат тамошо кунед. Касоне ки агар маъқултон шуда бошад, рафта метавонед харидориш бикунед. Дӯстони азиз, ва ба курси тоҷикӣ ба сомонаи қадӣ бигем, ба пули сомонаи қадӣ 3,931,000 сомонӣ мешавад. Бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. Яке маъқултон мешавад. 3 этажаи хона, яъне ки заминшан 14 сотиқ заминай. Як бор дига адресша гап бизанем. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, пеши бозори Балхда ва кӯчаи Конститутсия гуфтагиай. дӯстони азиз, номерҳои ватсаби соҳибхона мондагия. Марҳамат, агар касоне ки маъқултон шида бошад ё ки маъқултон нашида бошад, бигирем падилисаш кунем ба дига одамора, яке ба шарикотона маъқул мешавад дӯстони азиз. Хоб, марҳамат, бо диққат тамошо кунед шербачо, маълумотша гӯш кунед як бор дига аз аввал. Касоне ки маъқултон шида бошад, ҳатман метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар канали мо ҳатман подписатсия намоед. Дар комментария 500 плюс монен штоби ку дар ҳамин канали мо шумо подписа кардагия ҳастед ё ки не. раҳмат барои дастгирои беҳтаринтон. Дарси навора хатон тамошо кардан бигирен. ба ҳаматон тамошои бифароғат. Ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед ё ки ягон техника доред, ягон аппарат доред, ягон компания доред, метавонед дар ватсаби мо рӯй кунед. Иншоалло ки ҳамин хиранги ҳамин навори хонаам яка реклама карда фурӯхта медиҳем ба шумо хонаҳотона. Номерҳои ватсаби мо дӯстони азиз 911 32 43 44. ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. Иншоалло ки хонаҳои шуморо мо реклама карда фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмат калом барои дастгирои беҳтаринтон.